бо хабарҳои тару тоза бо шумо ҳастем дар канали ютуби мураббӣ. пас дар як ҷои мувофиқ нишаста якчои кабуд карда хабарҳоро то охир гӯш кунед. пас рафтем. Бисёня тақдири бозии Тоҷикистонро ҳал кард. Дар бозии дуюми дӯстона тими миллии футболи Тоҷикистон аз мизбони мусобиқа тими Амурати Муттаҳидаи Араб бо ҳисоби 3-2 шикаст хӯрд. Ҳарчанд футболбозони тоҷик бозиро хуб шурӯъ карда то дақиқаи 20-ум бо голҳои задаи Давронҷон Эргашев дар дақиқаи 10 ва Комрон Турсунов дар дақиқаи 20 ба пеш баромаданд, аммо дар идомаи рақобат тавассути ду голи Али Аҳмад Махбуд дар дақиқаи 9 ва дар дақиқаи 63 ҳисоб баробар шуд. натиҷаи мусовӣ барои футболбозони тоҷик муқобили як дастаи пурқуввати Осиё қаноаткунанда ҳисоб мешуд, аммо дар дақиқаи 4 иловагӣ мизбонон аз як фурсат истифода намуда натиҷаро 3-2 карданд. муаллифи гол Али Солеҳ шуд. ҳамин тариқ ҷамъомади таълимиву тамринии дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар моҳи ноябр ба поён расид. ВАР ба пирӯзии Аргентина халал расонд. Тими миллии Аргентина дар бозии сеюми марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳон 2022 бо дастаи Парагвай мусови 1-1 кард. Дар дақиқаи 21 ҳамлагари парагваӣ Анхел Ромеро ҳисобро аз пеналти боз кард. аргентиниҳо тавонистанд ҳатто пеш аз танаффус бо шарофати голи задаи Николас Гонсалес натиҷаро баробар кунад. дар пайти дуввуми дидор Лео Месси ба дарвозаи Парагвай гол зад, аммо пас аз тамошои ВАР гол бекор карда шуд. баъди ин бозӣ тими миллии Аргентина дар ҷадвал ба ҷои аввал ва Парагвай ба ҷои чорум баромаданд. Роналду ба рекорди Али наздик мешавад. Ба ҳамлагари Португалия Криштиану Роналду муяссар шуд ки дар бозии дӯстона ба дарвозаи мунтахаби Андора як гол занад. худи дидор бо ҳисоби бузурги 7-0 хатм шуд. ин гол 102-юми ҳамлагари соҳибном бо пироҳани тими миллии кишвараш маҳсуб мешавад. то рекорди футболбози эронӣ Али Даэй 109 гол танҳо 7 гол боқӣ мондааст. Португалия рӯзи 14 ноябр дар Лигаи Миллатҳо бо Фаронса бозӣ мекунад. пас аз он шогирдони Фернандо Сантуш бо Хорватия 17 ноябр рӯбарӯ мешаванд. Месси ва Роналду дар рӯйхати номуваффақтаринҳо. Ба маълумоти Трансфермаркет, Лео Месси ва Криштиану Роналду дар рӯйхати футболбозоне шомил шуданд ки дар иҷрои зарбаи ҷаримавии 11-метра номуваффақанд. ин ду нобиғаи нотакрори футбол дар иҷрои зарбаи 11-метра номуваффақ шуданд. дар ҷои аввал Леонел Месси 27 пеналтиро ба самар расонида натавонистааст. дар ҷои дуюм Криштиану Роналду ҳамчунин 27 пеналтиро зада натавонистааст. дар ҷои сеюм Франческо Тоти 19, дар ҷои чорум Златан Ибрагимович 16, дар ҷои панҷум Антонио Ди Натале 15, дар ҷои шашум Эдинсон Кавани 14, дар ҷои ҳафтум Уен Руни 13, дар ҷои ҳаштум Роналдиньо 13, дар ҷои нӯҳум Фрэнк Лемпард 13, дар ҷои даҳум Серхио Агуэро 12 маротиба пеналтиро зада натавонистаанд. Неймар боз Барселонаро ба додгоҳ мекашад. ин кӯдак чӣ дилния дошта боша? ҳамлавари бразилии бошгоҳи ПСЖ Неймар ҳанӯз ҳам нақша дорад ки Барселонаро ба маблағи 43.6 миллион евро ҳамчун бонус барои тамдиди қарордод дар соли 2016 муттаҳам намояд. ёдовар мешавем ки футболбози 28 сола қаблан алайҳи бошгоҳи каталонӣ бо талаби пардохти 43.6 миллион евро ҳамчун бонус барои тамдиди шартнома дар соли 2016 ба додгоҳ муроҷиат карда буд. пас аз як сол Бразилия ҳайати нилунориҳоро тарк карда ба ПСЖ гузариш намуд. пас аз баррасии даъво талабҳои Неймар рад карда шуданд. гузашта аз ин худи футболбоз бояд ки бо Барселона 6.7 миллион евро пардохт мекард. бояд гуфт ки адвокатҳои ҳамлагари тими миллии Бразилия аз қарори додгоҳ шикоят бурда аз Барселона пардохти мукофотпулиро талаб мекунанд. ёдовар мешавем ки Неймар тобистони соли 2017 аз Барселона ба ПСЖ рафт. маблағи гузариш 222 миллион евро рекордиро ташкил медод. Барселона ба мушкилии бузург гирифтор шудааст. музокироти бисёррӯзаи роҳбарияти Барселона бо футболбозону кормандони клуб бенатиҷа анҷом ёфт. дар ин бора саҳифаи расмии бошгоҳи каталонӣ хабар додааст. футболбозон ва дигар коргарон пешниҳоди клубро дар бораи коҳиши маош дар ҳаҷми 191 миллион евро рад кардаанд. даромади умумии Барселона дар даври пандемияи коронавирус ба 300 миллион евро расидааст. президенти пешинаи Барселона Хосеп Мария Бартомео маҳз бо ин сабаб истеъфо дод. интихоби президенти нав бояд моҳи марти соли 2021 баргузор шавад.
ҷудочии тоҷик барандаи медали нуқраи чемпионати аврупо шуд. Ёқубҷон Назиров варзишгари тоҷик ки дар чемпионати аврупо оид ба ҷудо байни ҷавонони то 23 сола дар шаҳри Поречи Хорватия Россияро намояндагӣ кард, медали нуқра ба даст овард. Ёқубҷон Назиров ғолиби чемпионати Россия 2020 дар байни варзишгарони то 23 сола баъди 4 пирӯзӣ ба рақибонаш Маринус ван де Вен аз Ҳолланд, Димитри Николас аз Сербия, Мартин Бездек аз Ҷумҳурии Чехия ва Роланд Гоз аз Маҷористон ба финал роҳ ёфт. вале ӯ дар қувозмоҳии ниҳоӣ аз Лука Майсурадзе гурҷистонӣ мағлуб гашт ва барои ҷои дуввум бо медали нуқра мукофотонида шуд. ёдовар мешавем ки дар ин мусобиқа ки рӯзи 9-10 ноябр доир гашт дар ҳайати мунтахаби Россия Маҳмадбек Маҳмадбеков варзишгари тоҷик табор медали нуқра ба даст овард. ӯ ки дар вилояти Иркутск умр ба сар мебарад дар ҳайати мунтахаби Россия дар рақобатҳо дар вазни то 73 кило иштирок кард ва соҳиби медали нуқра гашт. маҷаллаи гол рӯйхати беҳтарин футболбозони ҷаҳонро дар соли 2020 тартиб дод. форварди полшагии бошгоҳи Баварияи Мюнхени олмон Роберт Левандовски беҳтарин бозингари сол дониста шуд. дар ин рӯйхат ҷои дуюмро нимҳимоятгари дастаи Манчестер Сити Англия Кевин де Брюйне ишғол кард. ҷои сеюмро ҳамлагари тими Барселонаи Испания Лео Месси касб намуд. Неймари бразилӣ аз дастаи Пари Сен-Жермени Фаронса дар ҷои чаҳорум ва Криштиану Роналдои Португалӣ аз тими Ювентуси Италия дар ҷои панҷум қарор доранд.